Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстони азиз, пеш аз навора сар кардан дар канал обуна мешавем, лайк мемонем дӯстон ва дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат мекунем, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. Хоб, бо диққат гӯш кунед дӯстони азиз, хонаи фурӯши аст, ориентира мефаҳмонем. Хона қарор дорад дар моҳаллаи Сино, Политехникум. ин роҳе ки мебинем дӯстон, роҳи нав аст, роҳи Балх аст дӯстон. поён аз ин калсавои нав мешавад дӯстон. аз калсавои нав ба навор мегирем дӯстон, тарафи хона меравем. аз ин тараф ҳам роҳ дорад дӯстон, мо аз ин тараф ҳам ба навор гирифтем, аз он тараф ҳам ба навор гирифтем дӯстон. аз ин тараф ҳам ҳар душ раҳоша мефаҳмонем, ду роҳ дорад дӯстон. Колхози коммунизм, Маҳмадшоҳи боло, кӯчаи Донпеча дӯстон. 2 сотиқ замин, 5 дар хона, 176 квадрат, 2 ошёна аст дӯстон. хона ремонт надорад, пат кулич мекунанд, метиҳанд дӯстон. хонаро то охирша тамошо кунем, хонаро полни тамошо мекунем. номерои соҳибмулк мемонем, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. хоб, меравем аз роҳи калсавой поёнтар, аз дигар роҳ ба навор мегирем дӯстон. хоб дӯстони азиз, ана аз калсавой хам бидем ба ҳамин тарафа омадем дӯстон. аз он тараф ҳам гуфтем ки раҳ дорад, аз ин тараф, аз ана ҳамин ҷо чорум гузаргоҳ мешавад. ростаки мерем, чорум гузаргоҳ хонаи фурӯшӣ мешавад. ин тараф бошад дӯстон, колхози коммунизм чораҳа. пеш аз колхози коммунизм норафта ана ҳамин кӯча мешавад. ростаки чорум гузаргоҳ, аз тарафи дасти чап хонаи фурӯшӣ аст дӯстон. 200-300 метр роҳ аст. хоб дӯстони азиз, аз шоҳрои Калон омадем. асфалти наве ки мебинем, чорум даромадгоҳ аз тарафи дасти чап мешавад. хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстон. кришаш месобад. якум хона аз тарафи дасти чап мешавад. асфалт нав аст дӯстон, латоки ҷубори об. ҳозир хонаро ба навор мегирем. берунашонам хишкатур кардагӣ. бино ба 2 ошёна аст дӯстон, ба кирпичи сурх бардошта шудааст. байни якум дуюм монолит гир ба гирди бино роҳ аст дӯстон. дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона, дедонхона, ванна, подвал, 5 дар хона, 2 сотиқ замин, 176 квадрат. подвалаш хати дӯстон беғаз аз ин ҷо. ҳозир даромада ба навор мегирем. якум ошёна полни падабой кардагиам дӯстон. ремонташ идома дорад. аз тарафи дасти рост якум хона кухни аст дӯстон. ростаки санузел мешавад, як санузели калон. аз тарафи дасти рост якум хона, як тиреза аз пушти бино ҳаст. аз амохира пушти бино роҳ аст. дуюмги хона аз тарафи дасти чап дӯстон меҳмонхона аст. мебарем ба дуюм ошона. об свет камбудӣ надорад. дуюм ошона як калидор мешавад. аз тарафи дасти рост балкон. роҳ ба криша. 3 дар хонаи дигар дӯстон. шикатури холӣ, разведгоҳ ҳама системаш ҷойгир шудааст. хонаи калон аст дӯстон.
пишти бино аст. полни хонаро падкуниш мекунанд, метиҳам дӯстон ремонтша ҳамаша қоидавӣ мекунанд. дар ҳамин нархе ки мемонем медиҳанд, ҳама ҷош кафел пафел чизе бошад мешавад дӯстон. бари биноро дидем дӯстон, гуфтем ки ва кругроҳ аст. як подвали калони дига дорад. дуту трезана аст. сету ҳавлиам калон аст дӯстон, се мошин спокойно ҷо мешавад. хоб дӯстони азиз, як бургар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Сино, политехникум. аз политехникум дӯстон 3 километр роҳ то пеши ана ҳамин хона, колхози коммунизм, маҳмадшоҳи боло, кӯчаи дом печат, 2 сотиқ замин, 5 дар хона, 176 квадрат. нархи ин хона дӯстон 650 000 сомон. боз муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. дар ин нархе ки мемонем, полни хонаро тайёр мекунанд дӯстон. пад абой, ҳама полни абой мабой чизе аст дӯстон, ҳамаи камбудиашро мекунанд, пад кулиш метиҳанд дӯстон. хоб алиш мешавад дӯстон, ягон мошин то 100 000 сомон болои сум. номерҳо барои тамос 945 90 70 70. ватсап дар ана ҳамин номер метавонед дар ватсап нависем дӯстон, метавонед прамои дар ҳамин номерҳо занг занем, маълумоти пурраро боз соҳиби мулк медиҳад. хоб худо нигаҳбонатон дӯстон. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем, дар номерҳои поён будаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. мебинем дӯстон, хона сари роҳ даст, асфалташ нав, 4 гузаргоҳ аз тарафи дасти чап мешавад дӯстон. мағоза, мактаб ҳамаш дар шоҳрои Калон аст. хоб занг мезанем дар номеро, маълумоти пурраро соҳиби мулк медиҳад. боқӣ дар амони худо бошед.